Салом алейкум тамошобиёни гиромӣ. Ном ман Зоир аст. Хушомадед ба канали ман. Ин шумо дидесем оз мо дар табиати Тоҷикистон перевали Калинобод сини Фархор рафтесем меҳмонӣ. Ана касе мехоҳад экскаватор шина номеро телефони ман 821 908 0748 зам бизанед WhatsApp кор мекунад. Ман шуморо правай экскаваторка ёрдам метавонам. Ана нигоҳ кунем шербачо табиати Тоҷикистона кӯҳ тепара десе ина нигоҳ кунед. Ҳамаш ободӣ ватана нигоҳ. Ана ҳа. Ана ҷа хеле ғору ғрамба. Иҷа ки намеду вақти борон боридан чӣ хел мешавад. Имрӯз 30 январ. 30 январ аё? Бале, бале. Ина лайк подписка фромӯш накунед. Ҳозир ман шуморо видео мебинам, бачаҳо рафта экзамен спордан. Ана ранг ҳам ё ғайрат кунед, шумо ҳам соҳиби ҳамин хел касб шавед.